ҳамада салому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар ин рӯза навор якчанд мошини фурӯшӣ арзон дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавен, ёру рафиқотона даъват кунед. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Бародаро худи расон мекунем ки шахсоне ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунем танҳо дар WhatsApp ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 142 сомони тоҷикӣ. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибаш мега биё ай пеш бо савдо мешава. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 18000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 125000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақаму дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти парараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1996 дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош гуфтаи соза, ягон камбудӣ надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Роғун. нархша боша мега 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 29000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешава. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти парараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша сирх, авио мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш губкават кадагияй ҳама ҷош, салонаш кожни, ду калонкаи пионер, ду электропакет дора, фавран фурӯхта мешава. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нархша боша мега соҳибаш 25000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 174000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экран барои маълумоти бештар. эълони чорум квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар наздикии бозорчаи Гулистон, мактаб, боғча, беморхона дар наздикии хона. хона қарор дорад дар сеюм ошёна, дорои ду дархона. ҳамаи шароитош ҳастай, ремонти замонавӣ дорад ва нархша боша гуфтесаи 205000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 1442000 рубл. ва и бародар мега ки хонара ба заминам алиш мекунам. агар замине ки бошад дар шаҳри Ваҳдат дар пушти медечулиш ягон тагарам хеле замин боша, марҳамат ба ин бародар муроҷиат кунед ва худтон маслиҳат кунед. марҳамат бародаро, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти парараи худи соҳиби хона дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. яксола ҳуҷҷат дора. черепахош варид надора мега соҳибаш. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша мега 13000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 90000 рубл. марҳамат шахсони харидори ин рақамҳо дар рӯи экран, мега харидори аниқ боша савдо кардан мешава. занг занед ва маълумоти парараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1997 дар кузуфи седан,
авио мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. моторша гуфтаи калсават кардан дар кор, документош ҳаст, ходовоиш камтар кор дорад. мошин боша фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархша боша мега 23000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 160000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти парара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1991 дар кузофи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша мега 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 104000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти парара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ BMW 5 Seri S соли барориш 2000 дар кузофи седан, рангаш боша сабз, авио мотор боша DV8, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор, коробка, ходовои 100% заифтай, задагӣ надора, кондитсионер 100%, автопилот, кожни салон, лифт, сиденьё тонировка дора, яксола. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтаистай 44000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 307000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. нӯҳум мошини фурӯшӣ BMW 5 Seri S соли барориш 1998 дар кузофи седан, рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша DV9, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. фавран фурӯхта мешавад. мошин ҳуҷҷатҳои солонааш яксола ҳуҷҷат дора, кондитсионер дора, гази евро 4 задагӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нархша боша мега соҳибаш 27500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 192000 рубл. марҳамат шахсони харидори аниқ боша савдо кардан мешаванд. метавонед занг занед ва маълумоти парара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Mark D соли барориш 1997 дар кузофи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша мега 22000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат бародаро, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 11 мошини фурӯшӣ Nissan Serena соли барориш 1996 дар кузофи седан, рангаш боша кабуд, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 4 баллони нав, 2 электропакет, лук дора гуфтай. мошин фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша боша мега 22000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. беҳуда занг назанед. харидори аниқ боша гуфтай. марҳамат, занг зана. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz соли барориш 1999 дар кузофи хетчбек, авио мотор боша 1.3, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора. 4 баллони нав, акклиматори нав. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша боша мега 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 104000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ва имрӯза эълонҳои мо бародарои азиз ба анҷом мерасад.
мо 2 рӯз пас эълонҳои нав ба нав дорем. дастгирии моро фаромӯш накунед. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.